телефони модели нав Redmi 13 пеш вақт буд Redmi 12 ва ҳозир боша бромад Redmi 13 моделе ки ҳамин недавно бромадагиай ва то охир видео тамошо кунен, подписа кунен ва лайка фаромӯш накунен. ҳозир ман нишон медиҳам дизайнаш чӣ хеле ва чӣ хел кор мекуна ва дар ин комплект чӣ дора, ҳамаша шумо дар нишон медиҳам. дар магазини мо потоки телефону потоки навш омадагиай. Телефони Redmi 13 Redmi 12 моделе ки то охири ҳамин августа дар аксия мондагем. Памяти 8x128 14500 не бахшиш 14000, памяти 8x158 боша 15000 то охири моҳи августа. И бад да намуд памят бо овардем памяти 6x128 ки ба нархи 13590 рубл метавонем магазини мо то охири август хайрдорӣ кунед. Модели Redmi Note 13 бо ҳастай модели Redmi 12 хай ҳаматон медонед ки дизайнаш чӣ хелай сета камера дорад. Дизайнаш ба дизайни iPhone камера монандай. дизайни рахтон ҳаматон медонед телефона қариб 82 сол мешава ва ира шарт ки ман бикушон баъдаш мо нишон тиҳам. Баъд аз бо телефонҳои Samsung Galaxy A35, Samsung Galaxy A55 дизайнаш рахтонам бинен A55 ва модели хадавое ки дар ҳамин сол ҳам модели хадавое телефони Samsung A15 не арзона не қимат ва дар бораашон характеристикашон ҳамаш дар видео отдельно шумо дар гуфта гузаштагиам. ай видеои пешина метавонед ки характеристикашон тамошо кунед ва дар ин навбат боша мо модели Redmi 13 ра кушода мебинем ки чӣ дизайн дора ва дар ин комплекташ чӣ дора. мана телефони Redmi 13 хоб дизайнаш дута камера спичка дора. ай ҳама хубиш дар чия ки модели навай қимат нест, арзон нест. не камераш 108 мегапиксел представить мекунед 108 мегапиксел камера дора. бо батарейкаш 5000 мАч нест, батарейкаш 5030 мАч. 30 мАч дигар зиёд кардаган, яъне 30 миллиампер час. аки ина модели ҳами компания Redmi худуш мекуна. 108 мегапиксел камера дора гуфтем, 5030 мАч батарейка, ҷои зарядти як Type-C. дар ин комплект 33 ватта 23 зарядка дора ва хитон бинед ки телефон чӣ хел плавни кор мекуна, чӣ хеле ки мисол 90 Гц экранаш кор мекуна. хитон бинед ва баҳо биден чӣ хел кор мекуна. камераша мебинед камераи чӣ хелай. хоб мана сурат мегирем 10x пеш мебиёра. хитон виден ки чӣ хелай ва и основной камераш буд и боша фронтальная камераш. мана фронтальная камераша бинед чӣ хел камера мекуна. и фронтальная камераша ва и телефон чӣ хеле гуфтем. и телефони Samsung авай Redmi 12 се камера дошт, и боша д камера дора не ки 108 мегапиксел. ва и телефон дар ин комплекташ чӣ дошта боша. ман рости гап телефон наомадагай химон даже намедонам дар ин комплект чӣ дора. дар ин комплект чӣ бромад якта чихоли прозрачный резини ва якта дига кабел и ещё скрипка ва блоки 33 ватта 23 зарядка. процессори телефон Mediatek Helio G91 Ultra мешава. ҳисоби процессорш бақувват будан. ин телефон i-Note 13 дам қимат омадагай. рақамо дар болои экран барои заказ кардани телефонҳо доставка дарони Москва ҳама метро то пеши метроро мебарем, конечно платнияй ва доставка дигар областҳои Россия равон мекунем чӣ тариқи почта Россия ва инчунин доставка шаҳри ноҳияи Тоҷикистон ҳам ҳастай. рақамое ки мебинен барои заказ кардани телефонҳоай ва дар магазини мо боша авиакассаи Real Avia. агар ба шумо билет дар кор боша любой самт Россия, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, мисол любой ҷо любой давлат билет дар кор боша, ани рақамо боша барои билет авиакасса барои билет харидан. адреси мо метро Бутырская выходи 4 торговый центр Зелёный, магазин Реалфон. кадом ки магазин омада метавони бо хуб, кадом ки омада наметавони дар WhatsApp ами рақамо дар паспорта равон мекунӣ ва мо бошем билетона гирифта ба шумо электронни вариантча равон мекунем. боқӣ сарбаланда хонаобод бошем. гуфти гапо.